салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯза квартира ва хонаи иҷора мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамамо дар экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд Пахтакор. Як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 28 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 141 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. ремонти хубам дорад. Фақат дар омада зиндагӣ мекунед. бо баъзе чизош фурӯхта мешавад. хона срочна. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгиритон. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Испечак 2, дар наздикии бозори Зарафшон. духонага квартира дар 12 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. рақамаш дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Грандзавод. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. доми 6 этажа мебошад ва 54 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи иҷора қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯбарӯи бозори Кӯшониҳон. хона ба иҷора дода мешавад. ду хона ва боз як хонага алоҳида мебошад. об, свет ҳаст. маълумоти бештар бо телефон аст. хона якмоҳа суми иҷорааш 1200 сомонӣ мебошад. марҳамат шахсоне ки хоҳиш карда буден хонаи иҷора срочна дар кораи иҷоранишин. ина апашка номероша дар рӯи экран мемонем. занг зада аз худи ҳамин апа маълумоти бештарро дастрас намоед.